ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созаен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Ку я сивияз даброен бачаҳо, я сивияз даброен дигароам биёй охӣ. Имрӯз 17 ноябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бардруи азиз бо диққат гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагиян. Кондиционери фурӯшӣ ҳастай, мотороли фурӯшӣ ҳастай, Opel Corsa ҳастай бардруи азиз. Opel Corsa дар Россияй мисол чанд рублай дар видео гап мезанам. Opel Astra H ҳастай, Opel Astra G ҳастай. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина Кӯйбеш. хонаи заминӣ далши меравад шаҳри Кӯло бардруи азиз. квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Ёвон, квартира ҳастай дар шаҳри Норак ва як квартираи арзони дигар ҳастай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамие ки як комната квартира 165 000 сомониш мегаҳад. бардруи ғариб шумо метавонед ки як комната квартирара 1 миллион 341 000 рубл да бихарен. барои пешравии канали мо яддона лайкира бичқен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ай ҳами канал ягон рӯз замин, хона, квартира, мошин бихарен, канал да подписатсия кунен. бардруи азиз, лайкҳоро фаромӯш накунен. ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن هم برادرها و همه ایقافای کار مون اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم برادرها را کار کردن سر با باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم. اینا برادرای تاجیک من السلام علیکم. خوب است زندگی کار خوب زندگی کار خوب زنده باشه سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن روی میکنن تمام. бачаҳо чӣ ки настерени ҳастай камкам қатидон шухӣ када мерем устуса бо диққат гӯш кунем бачаи ачкидор навора сар мекунад. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина номаш Кӯйбеш, деҳаи Ҷовидон. 8 сотиқ заминаи 4 дар хона ба калидорош кардагӣ. ремонти хона бардруи азиз ба дараҷаи олӣ замонавӣ кардагӣ ай мега соҳибаш. ову свеч мега ҳастай уҷатор 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона оғилам доштаи. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозаш часпондагӣ ай. нархи хонара 260 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 260 000 сомон бардруи азиз. касе харидор бошем бо арзон мешава. пули урусшам дар бар экран нависагем бардруи азиз. номерои телефонаш аст, занг бизанем бигӯем ки номерои рай канали Сауду Теҷа гирифтам, шумо да бо нашод нархаш арзон мекунад. бардруи азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. касе ки дар Россия бардруи азиз бо диққат мара гӯш кунен. бачаҳо ё шумара гӯш кунен. мошини фурӯшии Opel Corsa соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин бардруи азиз. абё мотораш 1D ай. ида газ дар кор нест, фақат бензин қатӣ бидай. коробкаш механика, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% таҳ карда мондагӣ ай. мошин срочно фурӯхта мешавад. срочни пулмон дар кор ай мега. соҳиби мошин гуфта ки барои доставкара ин мошин беҳад мошини хуб ай бардруи азиз. адрес город Санкт-Петербург да бидай, метро 9 кино бардруи азиз. хай маълумотша дар бар экран нависагем бардруи азиз. нархиш 160 000 рубл гуфта гугӯ бо савдо мешава. 160 000 рубл пули тоҷикишам нависагем. видеои пешинара дар комментара навистанд ки ягон квартираи арзон аз ноҳияи Ёвон шава бимон. ина бардруи азиз як квартираи арзон ма дароӣ кардам, бо диққат гӯш кунен. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, тарафи 50-солагӣ, дом 4 этажаи. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 68 квадратаи. ремонти хона бардруи азиз, яъне ки ремонти квартира идеални ай. ай евроремонт да гузаштагӣ ай, бовар кунен да. масъалаи ову свеч мега ҳастай уҷатор 100% ай. квартира вақти фурӯхтан як хел чизҳош меистад. як хел чизои хона бардруи азиз меистодай. нархи квартирара бардруи азиз 300 000 сомон мега. касе харидор бошем бо савдо мешава. пули урусча дар бар экран нависагем бардруи азиз. занг бизанен, квартира арзон аз ноҳияи Ёвон бихарен.
бардорои азиз, акай савдотеҷаи навора давом мета. Агар шумо замин, хона, квартира, мошин ё любой чӣ барои фурӯш боша, инами рақамҳои дестем. Бардорои азиз, дар WhatsApp шурӯъ кунем, бигӯем ки акай инами чиз фурӯшиай. Ман дар видеои оянда рекламаи гизалаш мекунам. Бешухида. ай сабаби бардорои азиз тамошобинои канали савдотеҷа бисёрай. Ина як компания қати мисол хелашид ҳамкорӣ кардисем. Бо диққат гӯш кунед. Компания ки бузургвалӣ ва компания ки назара шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон, айн бародарода занг мезанед ки ҷои да удобния мераванд шуморо ҳамҷа мегиранд ба сарҳади Қазоқистон. Иншоалло ки соҳ саломат бурда меоранд. Бардорои азиз, я 3-4 мошини фасон доранд. Мошиношон мошинои беҳтаринай. Ана 10 солат қариб таҷрибаи корӣ дорад. Бардорои азиз, мақсад коршон ҳам 10 солат таҷрибаи корӣ доранд. Нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. 7500 рубл. Бардорои азиз, ай ҳама да компанияи арзон бо сифат. Занг бизанед, қатъияко маслиҳат кунед. бачаёча ҳамаш майли телевизора пастар ки и хонаи фасона гӯш ки беҳад хонаи хушрӯйда. бардорои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб, тарафи Шатал, поёни автодром. Бардорои азиз, як бор дига маълумотша мегӯм. шаҳри Кулоб, тарафи Шатал, поёни автодром. 5 сотиқ заминаи 4 дар хонаи калон дорад. Бардорои азиз, ҳамун 4 дар хонаи мисол калон баня дар дарунаш будай, ремонти ҳамун 4 дар хона пад абой тайёрай. мисол ана бо даромадани хона да дута хонаи барак дора. Бардорои азиз, мақсад 4 дар хонаи калон дора, баня дар дарунаш, бо ҳамин даромадани хона да дута хонаи барак дора. Бардорои азиз, ҳамаша мисол навор кардагия бо гӯш кунед. ду дар хонаи баракаш ремонташ коробкай, 4 дар хонае ки мақсад калонай, ремонташ аҷоиботай пад абой тайёрай мега. масъалаи ову свеч ҳастай ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, беруни хона да кухни, аловхона, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. қариби хона да мактаб, магазин, масҷид наздик будай. Бардорои азиз, нархи хона 330 000 сомониш мега. 330 000 сомон ҳамаш тайёре. Бардорои азиз, 5 сотиқ замин, 4 дар хонаи калон, ремонташ пад абой, бо инами даромадани хона да 2 хонаи барак дора. Бардорои азиз, номерои телефони ака ҳастай, занг занед, қатъи ака маслиҳат кунед. агар имсол хона нахарида бошӣ ака, метавонӣ ки ҳамин мошина бихарӣ ва соли оянда иншоалло ки дар насибат боша як хона мехарӣ. Бардорои азиз, бо диққат гӯш кунед, як мошини фасони беҳтарина гап мезанам. Opel Ashka. Бардорои азиз, Opel Ashka, соли баромадаш 2006, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 1 сола, тонировкаш 1 сола, балонош 80%. Бардорои азиз, хадавой ҳамаш тупчае мега. адрес ноҳияи шаҳри Тузда қарор доштай. нархи мошин 75 000 сомонӣ. 75 000 сомон. Бардорои азиз, мешидагӣ шай. мошин тайёре. Бардорои азиз, ҳуҷҷат 1 сола, тонировка 1 сола, мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. пули Русия дар бери экран нависагим, занг занед, қатъи ака маслиҳат кунед. бардорои азиз, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. касе тамошо кардеса? Бигӯ ҳо ака, тамошо кардисам. дӯстони азиз, мотороли фурӯшӣ истеҳсоли Хитой. соли баромадаш 2023, сӯзишвориш бензин, мотораш 151, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 1 сола, балонош 80%, техпаспорт талон доштай. Бардорои азиз, агар ира бигирем пешои бозор да беску, ай Россия да зур кор мекунида. бовар кунед, мотороли беҳад зурай. ба бензин ҳам я баклашка бензин қати мерай чунги ҷо. Бардорои азиз, техпаспорт талон доштай. адрес ноҳияи Ҷайҳунда қарор доштай, пешина Қимсангир. нархш 12 000 сомон. касе харидор бошед, муомила дора. ина номерош, бо зангиш бизанед. бардорои азиз, мегзарем ба 7 миллиони имрӯза. чӣ хеле ки гуфтам, просмотрои мо миллионай. ина як бародар мада консионери фурӯшӣ рӯй кард.
ин беҳад чизи хубе бардуи азиз. Оли пага гарм шаваку ба и чӣ зор мешай, бовар кинен да. Кондиционери фурӯшӣ 24 кубаи. Да ёдат бигӣ. Кондиционери фурӯшӣ 24 куба оригиналай. Фарёнша нав пир кардагиай. Адрес бардуро ноҳияи Данғарада қарор доштаи. Ноҳияи Данғарада нархиш 6000 сомон. Касе харидор бошен арзон мешава. Пули русия навистагиам. бадрое ки моро тамошо кардесен ай Федератсияи Россия бо диққат мара гӯш кинен. Мошини фурӯшӣ Opel Astra-G Caravan. Opel Astra-G Caravan беҳад мошинои хубанда. Соли баромадаш 1999 солай. Сӯзишвориш бензин. Абъём мотораш 1.8-16 мега. Абъём мотор 1.8-16. Коробкаш механика, ҳуҷҷатош 100%. Хадавои баллонаш навай. Адрес бадро Россия, город Челябинск давидай. Нарша гуфта ки 280,000 рубл бигӯ. 280,000 рубл касе харидор бошен бо арзон мешава. Пули тоҷикишам бардуи азиз дар бар экран навистагиам. номерош WhatsApp дора, занг бизаненаш. бачаё бихая кофе талха биза ки ба фикрам ховид бурдесая. Аки гапа барои чӣ гуфтам? Барое ки ховид набаравай нами квартирои арзона гӯш кунӣ, тамошо кунӣ да шеринар. Квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Норак, тарафи Набережная гуфтагия. Як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратай. Домои пешина квартира бардуи азиз хай ремонт шади десен. Ремонташ созай. Соҳиби квартира маълумот додагия ки як хонага дар шаҳри Норак пушти ҳукумат. Нархш бардуи азиз 165,000 сомонӣ. арзон мешава намешава навистагӣ нест бардуи азиз. числаи видеоро нигоҳ кунем, ба занг бизанем. Имрӯз 17 ноябр бардуи азиз. числаи видеоро нигоҳ кунем, занг бизанем харидоро. бардуре ки ғарибӣ хоҳиш карда будем ки квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимон, ина марҳамат, хоҳиши шумо иҷро шид. Бардуи азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 7 километр. Як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 28 квадратай. Дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки шахсоне ки мехоҳанд фоидаи соҳ ба даст оваранд, ана мехарива мисол иҷора медиҳӣ мега. мақсад квартираро мехарӣ, квартиран меспори ягон каста пул худаш омадан мегира. хурда хоб мере бардуи азиз. Квартира дар шаҳри Душанбе хеле ки гуфтам 7 километр да, як хонага 3 этаж, нархиш 255,000 сомонӣ. 255,000 сомон бардуи азиз. арзон мешава намешава навистагӣ нест. харидорои аниқ занг бизанен. оли нигаҳ када тамошо кардеса лайка намеҷиқаи э бача барои пешравии мо ҳами бародаро чизошо намефурӯшанд. лайка биҷиқа ҳами видео паҳн шава. илтимос бардуи азиз, апашко модаро хоҳаро лайка биҷиқен. лайк бепула, ҳами лайк ягон сомонтона намегира, чиликотона намегаза. илтимос лайка биҷиқен. ҳами видеоро падилитса кунен. группҳои имо, группҳои WhatsApp да я дастгирӣ кунен бардуи азиз. ҳами шумо лайка биҷиқен, мисол комментария чанқа лайк комментария биҷиқен, ҳами видео паҳн мешава. ҳами бародаро чизошо намефурӯшанд, бо беҳад кори хуб мешава да бардуи азиз. як пешравии мо мешава. мо мисол мо ҳам мебинем ки канал мисол ана хеле ҷунбидесай, бо мо ҳам ҳаракат мекунем, видеоҳои зур мисол дар ҳамин канал бимонем. касе ки мухлиси маем бардуи азиз, касера намефора мисол маҷбур намекунам, мардак борида ҳами лайка касера намефора наҷиқа. касера бардуи азиз ҳами видеоҳои ман маъқулай лайка биҷиқен ки ҳами YouTube талхаш бикафада бардуи азиз. хай дигар гапам надорам. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хаяка ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.